ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилооти ахборон мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. ҷаҳонӣ шудани Наврӯз дастоварди бузурги фарҳангӣ дар саҳифаи нави таърихи миллати тоҷик аст, ки бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст. сол то сол ин ҷашни аҷдодӣ қабои тоза ба бар карда бо риояи тамоми рукнҳояш таҷлил мегардад. гузориши ҳамкоронамон идомабахши ин мавзӯст. ҷашни Наврӯз аз шумори идҳои сирфи миллии тоҷикӣ аст, ки тарихи кӯҳан дошта дорои махсусиятҳои хоси худ аст. марҳилаи рушд ва эҳёи ин ҷашни аҷдодӣ давоми солҳои соҳибихтиёрии кишвар ба шумор рафта, чун рамзи иттиҳодию сарҷамъии миллат, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ, боғдорӣ ва айёми баробаршавии шабу рӯз ҳамасола бо шаҳомати хоса таҷлил карда мешавад. ин ҷашн ба ҷаҳонбинӣ ва ҳуввияти миллии мардуми ориёӣ алоқаи зич дорад. эҳёи Наврӯз ҷузъи қадимаи тамаддун ва фарҳанги мардуми ориёи табор аст ва ҳисси босазоист дар тамаддун ва фарҳанги умумии башар. миллати кӯҳанбунёд ва фарҳангсолдори тоҷик иди Наврӯзро ҳанӯз аз аҳди давлатдории Шоҳ Ҷамшед истиқбол намуда, бо вуҷуди нобаробариҳо дар ҳама давру замонҳо бо ифтихори беандоза ва шукӯҳу шаъомати хоса ҷашн гирифта мешуд. дар давраҳои гуногуни таърих, аз ҷумла дар замони Кайёниён, Сосониён ва Сомониён, Наврӯз мақоми умумимиллӣ касб кард ва бо арзишҳои волояш ба муттаҳидсозии халқҳои орионажод ва устувор намудани пояҳои давлатдории онҳо мусоидат намудааст. яъне метавон гуфт, ки Наврӯз бо ҳама расму суннатҳояш дар шараёни мардуми тоҷик зинда монд ва сол ҷалолати хоса пайдо намуд. бо ташаббус ва иқдомҳои созандаи сатҳи ҷаҳонии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, Наврӯз мақоми ҷаҳонӣ гирифт ва ин шабу рӯзҳо дар арсаи дунё таҷлил мегардад. ҷаҳонӣ шудани Наврӯз ва эътирофи он аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид ҳамчун ҷашни байналмилалӣ барои миллати мутамаддин ва сулҳҷӯи тоҷик мояи ифтихор ва сарфарозӣ аст. дар навбати дигар бо қарори ЮНЕСКО ба феҳристи осори фарҳангии умумии башар ворид шудани Наврӯз худ шаҳодати эътибору эътирофи ҷаҳониён ба таърих ва фарҳанги пурғановати миллати тоҷик аст. яъне метавон гуфт, ки Наврӯз василаи хуби муаррифии расму оин, анъанот, ҳунару истеъдоди воло ва арзишҳои миллати тоҷик ба ҷаҳониён мебошад. тантанаҳои Наврӯзи ҷаҳонӣ ин шабу рӯзҳо сар аз деҳоту маҳаллаҳо то арсаи ҷаҳонӣ таровати тоза дорад, ки ҳамоҳангии ҷаҳониёнро ба иқдомоти созандаю бунёдкорона ва амалишавии ташаббусҳои сатҳи ҷаҳонии ҷониби Тоҷикистон бозгӯӣ мекунад. идомаи ахбор. имрӯз дар шаҳри Душанбе форуми байналмилалии заргарӣ таҳти унвони дар саргаҳи хазинаи Амударё оғоз гардид. чорабинӣ аз 24 то 26 март идома меёбад ва дар доираи он маҳсули кори заргарон, муаррифӣ ва имкониятҳои рушди минбаъдаи ин самти сердаромади соҳаи саноат мавриди муҳокимаи таҳлилгарону коршиносон қарор мегирад. Наврӯзшоҳи Азизулло гузориш медиҳад. давоми 3 рӯз шаҳри Душанбе намоишгоҳи байналмилалии заргариро таҳти унвони дар саргаҳи хазинаи Амударё мизбонӣ мекунад. дар ин гӯшаҳо заргарони Тоҷикистон, Узбекистон, Туркманистон, Чин, Италия, Таиланд ва дигар давлатҳо маҳсули кори худро пешкаш намуданд. дар форуми заргарӣ дар маҷмӯъ ҳунармандон, тарроҳон, истеҳсолкунандагон, сармоягузорон ва коршиносон аз 15 давлати дунё ва созмонҳои байналмилалӣ, ки ҳам заргарӣ мекунанд ва ҳам таҷҳизоти саноати заргарӣ истеҳсол мекунанд, иштирок доранд. Мы приехали из Туркменистана. Меня зовут Екатерина. Сегодня мы предоставляем туркменские украшения. Хочу поблагодарить правительство лидеров двух стран за такую возможность, предоставленную нам, участвовать на выставке, выставляться. Сегодня выставляется предприниматель Сидар Берди Каримов с туркменскими украшениями. Издревле туркменские украшения считались оберегом. Их делали всегда из серебра, с позолотой. Использовались натуральные камни. На каждое изделие уходит от 3 дней и выше. Каждый узор, каждый камень, это все делается вручную нашими мастерами. Душанбе шаҳрашба омада мон выставка ба мана иштирок кардем. Маҳсулотҳои заргариёи овардагимон бо шумо ба намоиш мекунем. ҳозир ба 120 хел маҳсулотмо ҳаст. имконияти Душанбе ба гап нест. Якум ман шаҳраша андали кардам, ҷудоям зуд Душанбе папеш ҳаққонӣ. Ман шаб ҷудоям ихтиросом дигар хел шуда рафт. Якум ман одамош ҳам дӯст. Якумин форуми байналмилалии заргарии Тоҷикистон
тоҷикистон ба мавзӯи хазинаи амударё бахшида шудааст, зеро ки хазинаи амударё ин як мероси нодире ки миллати тоҷик метавонад бо он ифтихор кунад ва дар атрофи ин мавзӯъ соҳаи заргарӣ, саноат ва санъати заргарии муосирро рушд диҳад ва ба ҷаҳониён муаррифӣ намояд. форуми байналмилалии заргарӣ таҳти унвони дар саргаҳи хазинаи амударё бо иштироки намояндагони 50 корхонаи заргарии ватанӣ, зиёда аз 200 ҳунарманди хориҷӣ, брендҳои заргарӣ аз Озарбойҷон, Ҳиндустон, Эрон, Қазоқистон, Чин, Аморати Муттаҳидаи Араб, Покистон, Русия, Туркманистон, Туркия, Узбекистон ва созмонҳои байналмилалӣ оғоз шуд. дар ифтитоҳи форум муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон ҳоким Холиқзода баргузории ин тадбири муҳимро дар идомаи тадбирҳои ҳукумати кишвар барои густариши ҳамкориҳо, муаррифӣ ва истифодаи бештари имкониятҳои муфиди табиии Тоҷикистон барои рушди минбаъдаи заргарӣ муҳим арзёбӣ намуд. дар доираи форум баргузории ҷаласаҳои пленарӣ ва сессияҳои мавзӯӣ, намоишгоҳи тиҷорати заргарӣ, ярмаркаи маҳсулоти заргарӣ ва намоиши муд дар ҳамкорӣ бо брендҳои заргарӣ дар давоми 3 рӯз пешбинӣ шудааст. Я байер большой компании, которая занимается люксом в Казахстане. И на сегодняшний день я ведущая модного приговора в России. Что хочу сказать о ювелирном искусстве. Конечно, Таджикистан для меня – это история, это истоки. И все, что здесь связано с искусством, как украшение, как те же костюмы, для меня это настолько интересно, настолько я считаю, что важно сегодня. Поверьте, в модной индустрии сейчас этника имеет ведущую роль. И кто сейчас поднимает и начинает работать по этому вопросу, ну тот впереди планеты всей, это однозначно. Так что, Таджикистан, я вас поздравляю. Вы с этим форумом впереди планеты всей. Вы задаете тон по всей Азии в том плане, что этника рулит. Мы впереди, и ювелирное искусство, как искусство в Таджикистане, это что-то совершенно особенное. Поэтому благодарю за положенное начало этнического искусства в мир. Я в полном восторге от того, что все я увидела здесь за вчерашний день. Это такая красота, это что-то совершенно чистое. Вы знаете, я вчера видела тюльпаны у дороги, которые у вас засажены прям таким ковром. И я поняла, это сюзаны на полу, которые вы плетете из живых растений. Так что искусство везде. И я благодарна, это была мечта побывать в Таджикистане, в Душанбе. И она сбылась. قریب کی گویم از بین رفتگی بود. نکی حاضر من شورانه استقلالیت، شورانه راهبری دولت و من بینم که حاضر کسب زرگری باز از سر نو احیا شده ایستاده است. زرگرایی که از خارج کشور آمدن و محصولات خودشون نشان دادن با از آنها ما بعضی جنس‌ها را آموختیم. дар маркази байналмилалии намоишгоҳҳои душанбе маҳсули пешниҳодкардаи ҳунармандони тоҷик бо таваҷҷӯҳ ба тамоюлҳои муосир ҷолиби диққат буд. аз ҷониби дигар ин беҳтарин имконият ба ҳисоб меравад тавассути баҳраваршавӣ аз таҷрибаи заргарони дигар давлатҳо барои ғанӣ гардонидани ҳунари офарандагӣ. айни замон дар Тоҷикистон истихроҷи металлу сангҳои қиматбаҳо ва нимқиматбаҳо 30% саноати маъданро ташкил медиҳад. ороишоте ки дар дасти ман мебинед дар давоми 8-10 рӯз сохта мешавад. ба ҳама ин ба даст сохта мешавад. ягон ба ёрдами ягон асбоб сохта намешавад, фақат ба даст сохта мешавад. мо дар кулоб ҷамъи фарзандон кор мекунем. зиёда аз 100 намуди маҳсулоти заргарӣ аз қадима то ҳозира месозем. 25 сол аст ки мо ба заргарӣ машғулем. аз мо омӯхтан фарзандора нишон омӯхтем. ман ҳамин гӯшвораро дар тӯли як рӯз сохта омода карда метавонам. ин гӯшвор аз нуқра сохта шудааст. аввал ки сим мекашем, симро омода мекунем, баъд ҳама корҳояш дастӣ мебошад. дар донишкада ман бо донишҷӯён якчанд намуд маҳсулоти заргариро омода месозам, монанди гӯшвор, ҳалқа, гӯшвор, дастбанд, гарданбанд ва ангуштаринро сохта омода карда истодаем. ман дар он ҷо ба донишҷӯён ёд медиҳам ва маҳсулоте ки ман сохтем бо донишҷӯён дар ин форуми соли 2025 дар Душанбе муаррифӣ карда истодаам. тӯли 6 сол аст ки ман рассом мебошам ва
این اثرهای ایجاد کرده من میباشد. اثرهای ایجاد کردم از سه قسم عبارتند. هر دوره چوب این معنای آن را دارد که سال از سال تاریخی بودن همان منظره همان جای را نشان می‌دهد و در چوب منظره‌های تصویر کرده شده است که آنها منظره‌های معروف تاجیکستان میباشند. مقصد من احیا نمودن فرهنگ کهنه در شکل نو میباشد. فورум байналмилалии заргарӣ ки таҳти сарпарастии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон доир шуд барои муттаҳид кардани устою дизайнерҳо, истеҳсолкунандагон, сармоягузорон, мутахассисони ватанию хориҷӣ ва дар ҳамин замина рушди минбаъдаи ин самти сердаромади саноат муҳим ардӯбӣ мешавад. инчунин барои таблиғи анъанаҳои санъати заргарии тоҷикон табодули таҷриба ва таҳкими ҳамкории байналмилалӣ платформаи беназир фароҳам хоҳад овард. My name is Evan Narula. I'm from Thailand, Bangkok. Нурулло Иван аз Таиланд ҳастам. намоишгоҳ бисёр дар сатҳи баланд ташкил карда шудааст ва ман итминон дорам ки барои рушди заргарӣ мусоидат мекунад. ширкате ки мо аз Таиланд онро намояндагӣ дорем, омодаи сармоягузориву ҳамкорӣ аст, зеро мо дидем ки Тоҷикистон дар самти заргарӣ ва оянда равнақ додани он имконияти васеъ дорад. Я руководитель Нурстар Джевелер по логотипу Butterfly. Мы работаем с 2018 года, выпускаем нашу продукцию из золота. Мы приехали в выставку в Таджикистан, чтобы тоже расширить свои экспортные продукцию. Нас приняли очень хорошо. Как всегда, Узбекистан и Таджикистан самые близкие друзья, и рядом находимся в границе. иштирокдорони асосии форум намояндагони бахши давлатӣ, доираҳои тиҷоратӣ ва бахши хусусӣ мебошад ки аз ин имконияти муфид барои таҳкими ҳамкориҳо ва афзоиши имкониятҳои истеҳсолӣ ба маврид истифода мекунанд. мардуми тоҷик давоми ҳазорсолаҳост ки бо ҳунари заргарӣ шӯҳрат дорад ва ин чорабинӣ барои тақвияти ҳамкорӣ дар сатҳи байналмилалӣ мусоидат мекунад. ин аввалин форуми байналмилалии заргарӣ аст ки дар ҷумҳурии тоҷикистон баргузор мегардад ва давоми 3 рӯз бо иштироки соҳибкорон, заргарон ва намояндагони давлатҳои гуногун паҳлӯҳои гуногуни марбут ба мавзӯъ дар шаҳри Душанбе муҳокима мегардад. инчунин ҳамагон метавонанд дар маркази намоишгоҳҳои байналмилалии Душанбе аз ҳунари заргарони Тоҷикистон ва дигар давлатҳо баҳравар шаванд. наврӯзсоҳи азизло, баҳодури Истам, Душанбе, ахбор. идомаи ахбор. با شرافت استقلال دولتی و اقدامات نجیبانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امام علی رحمان جشن بزرگ اجدادی نوروز عالم‌افروز از نو احیا شده با رعایت عرف و عادت و عنعنه‌های نیکش نه تنها در تاجیکستان بلکه در سطح جهانی تجلیل کرده می‌شود. ساکنان شهر لوکان با آمدن بهار فیضبار و نکهت‌فزا جشن نوروز بین‌المللی را با احساس بلندی خویشتنشناسی و افتخار ملی استقبال نمودند. خورشید نجم‌الدین از شهر لوکان گزارش می‌دهد. بهار عالم افروز السلام. ҷашни ҷаҳонии наврӯз ки таърихи беш аз 6000 сола дорад, ҳамчун оғози зиндашавии табиат, иқдому ташаббусҳои нав, василаи худшиносиву худогоҳии миллӣ табдил ёфтааст ки ин ҷашни аҷдодӣ дар шаҳри Леваканти вилояти Хатлон бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил гардид. барои дар сатҳи баланд доир гардидани наврӯзи ҷаҳонӣ тамоми сокинони ҷамоату шаҳраки Левакан хӯрокҳои хоси миллӣ ва ҳунарҳои мардумиро намоиш дода, дар ин баробар шеъру сурудро дар васфи баҳору наврӯз қироат намуданд. наврӯз ҷашни ҳамдилӣ, дӯстӣ, меҳру муҳаббати инсонӣ, бахшидани гуноҳҳои якдигар ва воқеан мардумист. қабл аз оғози чорабинии фарҳангӣ, намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва дигар иштирокчиён аз дастранҷи ҳунармандон, деҳқонон, омӯзгорону хонандагон, варзишгарон ва дастовардҳои шаҳр дида намуданд. дар чорабинии бошукӯҳи ҷашни наврӯзӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Левакан таъкид намуданд ки зинда кардани тамаддуни аҷдодиамон ва ба ин васила муаррифӣ намудани арзишҳои миллии мо ва ҳифзи он бо талошу заҳматҳои пайвастаи фарзанди баруманди халқи тоҷик, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст ки ҳар яки мо бояд ба қадру манзалати он бирасем. аз наврӯз то ба наврӯз соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодии шаҳри Левакан
бесобиқа рушд намуда шаҳраку деҳоти он ободу зебо гардидааст. қайд гардид ки наврӯз ҷашни шодиву хурсандӣ, оғози рӯзи нав ва айёми вусъати тадбирҳои ободонист. бо омадани наврӯз чун анъана мардуми сарбаланди тоҷик корҳои созандагиро дар саросари кишвар вусъат медиҳанд. наврӯз дар баробари эҳёи табиат ҳамзамон ба қалбҳои инсонҳо шодиву хушбахтиро мебахшад. маҳз ба фасли зебои сол ва оғози кишту кори деҳқонон рост омадану таҷассуми анъанаҳои нотакрори наврӯзӣ ба монанди суманакпазӣ, бозиҳои наврӯзӣ ва сайри наврӯз ба ин ҷашн ҳусну таровати тоза зам намуда онро байни дигар қавму миллатҳо машҳур намудааст. дар маҷмӯъ наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳри леваканд бо шукӯҳи хоса ва мутобиқ ба завқи иштирокдорон ва намоиши ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои миллӣ ва ба ташкили бозиҳои варзишӣ барпо гардид. дар даврони соҳибистиқлолии кишвар бо иқдомҳои созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қатори дигар сокинони мамлакат, сокинони шаҳри леваканд ин ҷашни воқеан миллӣ ва аҷдодиро бо рӯҳияи болида ва анъанаҳои миллӣ дар фазои тантанавӣ ва сулҳу суботи сартосарӣ истиқбол намуданд. ҷашни наврӯзи байналмилалӣ аз ҷумлаи қадимтарин оинҳои суннатӣ ва беназиртарин анъанаи миллии тоҷикон буда дар худ тамоми шукӯҳу азамати фарҳангу тамаддуни кӯҳани моро таҷассум менамояд. сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо риояи анъанаҳои ба худ хос бо шукӯҳ таҷлил намуданд. сокинони меҳнатқарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷашни наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил намуданд. ин ноҳия ки яке аз калонтарин ноҳия дар кишвар маҳсуб меёбад, шуғли асосии мардумонаш асосан кишоварзӣ буда, ҳар порша заминро самаранок истифода мебаранд ва омадани баҳору наврӯзи хуҷастапайро оғози кишту кори баҳорӣ, дигаргуниҳои рӯзгор ва ҳамчун фасли файзу баракат интизор мешаванд. пиру барно кормандони касбу кори гуногуни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров имсол наврӯзи ҷаҳониро дар варзишгоҳи ҷамоати деҳоти Исфисор таҷлил намуданд. дар макони баргузории чорабиниҳои наврӯзӣ хуҷастапай намоиши маҳсули бо унвони ҳунармандони ноҳия гулдузӣ, кашидадузӣ, қуроқдузӣ, сабадбофӣ, ороиши дастурхони идона бо риояи анъанаҳои миллии наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтшин, кулчақанду намудҳои гуногуни маҳсулоти нонӣ, ҳавлову кулчақанд, асалу қанду набот ва маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои саноати сабук ва хӯрокаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба намоиш гузошта шуд. чун анъанаи наврӯзӣ модарони рӯзгордида сумалаку оши палов омода намуданд. наврасону ҷавонон бошанд ба бозиҳои наврӯзӣ ва шеру сурудхонӣ банд буданд. ҳамчунин дар ин рӯзи фархунда ба 12 нафар собиқадорони соҳаҳои хоҷагии халқ тӯҳфа тақдим карда шуд. дар майдони варзишии ҷамоати деҳоти Исфисори ноҳия ки бо ғунҷоиши 7000 нафар фаъолият дорад, дар як қисми он варзишгарон маҳорати худро нишон дода, дар қисми дигари он бошад хӯрокҳои миллии наврӯзӣ омода карданд. наврӯз дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад. ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангиву тамаддунӣ дар айни замон ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагию офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар, дӯст доштани ҳаёт ва табиат ҳидоят кардааст. сипас намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо наврӯзи байналмилалӣ фарорасида табрик намуда, илова кард ки Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо ва мардуми покниҳоду фарҳангпарвари он меросбари ҳақиқии ин ҷашни оламгир эътироф шуданд, зеро тамоми суннату оинҳои инсонпарваронаи Наврӯз маҳз дар сарзамини аҷдодии мо ва дар тамоми қаламрави кишвари биҳиштосоямон поку беолоиш ҳифз гардиданд. бо ишора
ба суннатҳои ҷаҳонӣ ин ҷашни ниёгон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки Наврӯз дар ватани маҳбубамон Тоҷикистон на танҳо ҳамчун ҷашни фарҳангию мардумӣ, балки ба сифати суннати муҳими эҳёи табиат ва талош барои фаровонӣ азизу гиромӣ дониста мешавад. Яъне Наврӯз ҷашни пайванди инсон бо табиат буда одамонро ба амалҳои созандагию ободгарона талқин мекунад ва ба онҳо илҳому нерӯ мебахшад. Ин аст ки мардуми заҳматпешаи мо баъд аз ҷашни сада ва дар арафаи Наврӯз тибқи анъанаи гузаштагонамон омодагиро ба корҳои бунёдкорӣ аз ҷумла кишоварзӣ ва ниҳолшинонӣ вусъат мебахшанд. Пешвои муаззами миллат дар мавриди мақоми Наврӯз ва суннату анъанаҳои он дар сарнавишти миллати тоҷик чунин таъкид намуданд: Наврӯз барои мо баробар бо рӯзи истиқлоли давлатӣ бисёр азизу гиромӣ мебошад, зеро маҳз ба шарофати истиқлолу озодӣ мо оину суннатҳои деринаи миллии худ аз ҷумла Наврӯзро эҳё намудем. Сипас бо омадани маликаи Наврӯз барномаи театрӣ кунонидашудаи аҳли фарҳанги ноҳия пешкаши иштирокдорони тантанаҳои наврӯзии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров гардонида шуд. дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ кишоварзон кишти кори баҳориро вусъат бахшида истоданд ки ин навбат раванди кишти пунбадона дар ноҳия оғоз ёфта бо маром ҷараён дорад. хоҷагидорон бо тавсияи мутахассисони соҳа кишти пунбадонаро бо усули нави зери плёнка ки дар ноҳия бори нахуст таҷриба мешавад ба роҳ монданд. тафсилоти бештар дар гузориши Олим Носирзода. кишоварзони ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бо мақсади саривақт иҷрои нақшаи дурнамо кишти пунбадонаро оғоз намуданд. дар ибтидои марҳилаи кишт дар якҷоягӣ бо иштироки мутахассисон ва хоҷагидорони ноҳия семинар машварати тавсиявӣ ташкил гардид. зимнан аз ҷониби мутахассисон вобаста ба истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда, интихоби дурусти тухмиҳои хушсифат, дар амал ҷорӣ намудани усулҳои муосиру манфиатнок барои таъмини фаровонҳосилӣ, риояи ҳатмиву саривақтии қоидаҳои агротехникаи кишту парвариш, тавсияҳои судманд пешниҳод карда шуд. таъкид гардид ки ноил гаштан ба натиҷаҳои дилхоҳи меҳнатӣ ва ба ин васила саҳм гузоштан дар рушди истеҳсоли пахта ҳамчун ашёи хоми ватанӣ ва дигар навъи маҳсулоти кишоварзӣ ки ҳадафи асосӣ дониста мешавад, аз муҳимтарин омилҳои баландбардоштани сатҳи иқтисодиёт ва некӯҳаволии мардум маҳсуб меёбад. мутахассисон самаранокии истифодаи усули кишти пунбадонаи зери плёнкаро ба хоҷагидорон тавсия дода, бартарияти онро бо нишондодҳои беҳтар аз таҷрибаи солҳои гузашта tasdiq намуданд. Пас аз ҷараёни семинар-машвара тавсияҳои пешниҳодшуда дар амал татбиқ карда шуд. кишти пунбадонаи зери плёнка ҳамчун усули наву манфиатбахш дар ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ бори нахуст таҷриба карда мешавад. нахуст марҳилаи оғози кишти пунбадонаи зери плёнка дар хоҷагии деҳқонии Комил 2016 дар масоҳати 7 гектар замини корам ба роҳ монда шуд. дар хоҷагии деҳқонии Ғундиён низ ин усул дар майдони 5 гектар амалӣ гардид. тибқи маълумот дар ноҳия барои соли ҷорӣ нақшаи дурнамои кишти пунбадона дар масоҳати 6000 гектар пешбинӣ шудааст. кишоварзон бо истифода аз боду ҳавои мусоиди баҳорӣ бо ҷалби техникаву механизмҳои зарурии соҳавӣ баҳри иҷрои саривақтии ҳадафҳо дар саҳро машғули меҳнат ҳастанд. барои дастрасии тухмиҳои хушсифату ба иқлим мусоид кишоварзони ноҳия бо корхонаи тухмипарварии Ҷунтай Хатлон Синсилуи ноҳияи Дӯстӣ ва дигар корхонаҳои ватанӣ ҳамкориҳои муштарак доранд. хоҷагидорон бо назардошти бартарияти ҳосилнокии кишти пунбадонаи зери плёнка ҳадаф гузоштанд ки дар натиҷаи фаъолияти пурсамари меҳнатӣ истеҳсоли ашёи хоми пахтаро дар қиёс ба солҳои қаблӣ афзун намоянд. Олим Носирзода, Хуршеди Нодирхон, ноҳияи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ, Ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоъоти ахбор. Тансияту хонобод бошед.